بسیار متخصصان فکر میکنند و ابراز عقیده دارند که گوشتین تاجیکی مادری تمام گوشتین‌های جهان است. گوشتین ملی تاریخ هزار ساله داره، اما میدونه که تاجیک هنرهای مردمی همه در بهترین گوشتین ملی است. وقتی که گوشتین ملی میگیم تمام بابا و بیبیامون به یاد میبره که تاریخ گذشته را به یاد میگیریم. وقتی که درباره ورزش‌های سنتی یا ملی وقتی که سخن می‌رود، یکی از بخش مهمترین اون البته در برابر اون نیزه اندازی و کمانوری و شاید چوگان بازی و دیگر نمودهایی که هستند، البته گوشتین ملی میتواند باشد، چون که گوشتین ملی بعداً وقتی که امروز ما صفحه‌های تاریخ برگردان می‌کنیم، این در برابر اون که یک سبقت است، یک مسابقه هست، در برابر این البته تربیه است. تربیه جوانمردی، ننگ، ناموس، غرور و در روحیه همین حمایه مرز و بوم وطن میتواند این نمودی ورزش البته خیلی سازگار باشد. бо ба даст омадани истиқлолияти комили давлатӣ тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа ба маротиб рӯ ба рушд намуда шароити зисту зиндагии сокинон хубтару беҳтар гардид. дар ин баробар соҳаи варзиш ҳам рӯ ба рушд асту намудҳои варзиши миллӣ наздик ба ҷаҳонишавӣ, хусусан гӯштини миллӣ. ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ дар ин самт таваҷҷӯҳи хоса равона карда шуда буд. ҳамин аст ки новобаста ба вазъи дохилӣ дар рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ чорабиниҳои гуногуни гӯштингирӣ дар саросари кишвар баргузор мегардид. дар солҳои аввали соҳиби истиқлолии мамлакат мусобиқаҳои гӯштини миллӣ буданд, лекин ба тариқи старе ки бо истилоҳи русӣ мегӯянд хаатишна, яъне ки дар инҷо дар унҷо фақат инҳо ба таври халқӣ, яъне ки ҳамун қоидаҳои аввалин буданд ки то ба ҳамун ба тахтапӯш задан буданд, ҳамин хеле ки мисол соатҳои тӯлонӣ гӯштин мегирифтанд. ба гуфти собиқадорони гӯштингирӣ ҳанӯз соли 1997 дар корхонаи насоҷии шаҳри Душанбе мусобиқаи гӯштини миллӣ бо иштироки роҳбарияти олии кишвар баргузор гардид ки ин аз таваҷҷӯҳи хоса дар ин самт дарак медод. ба ҳамин монанд мусобиқаҳои дигар ба хотири поси хотира аз шахсиятҳои хизматнишондодаи варзиши кишвар доир мегардид. дар текстил гӯштин шид, гӯштини ҳунарҳои мардумӣ мегӯем тоҷикӣ. бин ки чӣ қадар пешвои миллат ҳамон қадар бачаи ҷавон, подшоҳи ҷавон ҳамон қадар мушкилиҳоро нигоҳ накарда ба ғайрат баромада кеману пӯшида дар майдон гӯштин гирифт. кадом подшоҳ гӯштин гирифта буд? ягон ҷода мо надидем. ҷела капӯшид қати Султон Наботов, Бачабеков қати дар майдон майдондорӣ кард. инро қайд кардан зарур аст ки дар солҳои аввали 2000 алал хусус солҳои 2001, 2002, 2003 ва баъдан ҳамин таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат оиди гӯштини миллӣ бениҳоят ва бениҳоят зиёд гардид. бибинед ки дар чорабинии наврӯзие ки дар шаҳри Кӯлоб баргузор гардид, ширкати сарвари давлат буданд ва ба майдони варзишӣ ҳам баромаданд. баъдан дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон бо иштироки сарвари давлат чунин амихел як чорабини хеле ва хеле ҳам калон дар ноҳияи Данғара бо иштироки сарвари давлат чунин мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ баргузор карданд. баъдан дар шаҳри Ваҳдат чунин як чорабини хеле ҳам бонуфуз ки дар он ҷо аз ҷониби сарвари давлат якчанд автомашинаҳои сабукравӣ барои паҳлавонон ҳамчун шоҳҷоиза таъсиқ гардида буд ки дар он ҷо бисёр мусобиқаҳои хуб гузаштанд.
чорабинии дигари муҳим барои пешбарандагони гӯштини миллӣ ин баргузории мусобиқаи гӯштингирӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз дар соли 2004 дониста мешавад. Мусобиқаи мазкур дар майдони марказии шаҳри Душанбе баргузор гардид ва паҳлавонон аз саросари кишвар дар мусобиқа иштирок намуданд. соли 2004 ки ман донишҷӯи донишгоҳи тарбияи исмонӣ будам, дар майдони марказие ки гӯштини сатҳи ҷумҳуриявӣ мешуд мегузашт ва дар он ҳолат дар як ҳолате шуд ки ҷаноби олӣ яттаки гӯштингирӣ ба бар карду ба майдон омад. Ба майдон омад ҳамун рақсу ишораи паҳлавониро ба паҳлавонон даст бардошт, нишон дод вай кард. бо яке аз мураббиёни шинохтаи маъруфи ҷумҳурии Тоҷикистон Шодравон Амирсултон Наботов гӯштини миллиро бозии вайша нишон доданд. Президенти муҳтарам тоқатш на аяму боло фуромад, майдон буромад, марҳамат гу кияй паҳлавон буро гӯштин гирем. Шоҳиди ҳамаи тоҷикон буданд, дидан. Баромад Саймина гу буро чемпиони ҷаҳона марҳамат гӯштин мегирем. Саймин даста бардошт. Бачаи аҳли фаҳм буд ки даста бардошт ки ман ғолиб. Тасаввур кунед ки президенти кишвар дар майдони гӯштингирӣ баромада буд. Ва ҳамин аввалин таконе ки ба гӯштини тоҷикӣ дод, хеле ҳамин ҳидояти ҷаноби олӣ дар майдони варзишкорӣ буд. Ва аз ҳамон замон сар карда хоб таваҷҷӯҳи ҷавонҳо ба гӯштини тоҷикӣ боз зиёдтар шуд. Вақте ки либоси варзишӣ пӯшидан ва дар майдон дастонашонро боло карданд ки масалан гӯштин ҳамин хел гирифта мешид, ин на танҳо як ҳидоят буд, балки ин як муаррифӣ кардани гӯштини тоҷикӣ буд ва мардумро худи паҳлавонҳоро муаззаф карданд ки ҳамин гӯштини зебо ҳамин хел гирифта мешавад, бояд шумо ҳаминро аз даст надиҳед. Ва нақши он дар рушди варзиш дар шакли умум ҳам хеле зиёд аст. ба иқрори собиқадорони гӯштингирӣ, ин даври соҳибистиқлолиро марҳилаи аввали рушди гӯштини миллӣ дар кишвар гуфтан мумкин аст, зеро шумораи мусобиқаҳои гӯштингирӣ дар саросари кишвар аз пеш дида бештар шуд ва сатҳи баргузории чорабиниҳои ин риштаи варзиш рӯ ба беҳбудӣ овард. раҳбарияти олии давлату ҳукумат ва алал хусус пешвои муаззами миллат ки худ хеле шахсияти варзиш дӯст ҳастанд, албатта барои рушду равнақи ин намуди варзиш хеле таваҷҷӯҳ доранд ва ҳамеша дастгирӣ мекунанд. Вақте ки ман замоне ки мо аз давраи аввали соҳибистиқлолӣ хабардор ҳастем ки ҳатто аз солҳои ҳамон 93 шурӯъ оҳиста оҳиста бо ором шудани вазъ дар кишвар, дар шаҳри Душанбе алал хусус, дар пойтахти кишвари азизамон, баъдан дар марказҳои вилоятҳо, дар ноҳияҳо, дар арафаи ҷашнҳои наврӯзӣ баргузор намудани ана ҳамин гӯштини миллӣ сабаб мешуд ки ба майдони диловариву паҳлавонӣ боз ҷавонмардони нав пайдо шаванд, чеҳраҳои нав пайдо шаванд. соли 97 ё 98 хато накунем, мо хурдакак будем дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Сангпар. муҳтарам ҷаноби олӣ оиди гӯштини миллӣ беҳад суханҳои хуб, на ки мо хурд будем, то ҳол суханҳои ҷаноби олӣ дар хотири мо ҳаст ки гӯштини миллӣ мо ба ин тарз гирифта мешавем. соли 2007 Маликшо Неъматов ба вазифаи роҳбари Кумитаи кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ таъин гардид. Ба иқрори эшон, яке аз масъалаҳои асосии пешаш гузошта ин эҳёи намудҳои варзиши миллӣ ва баргузор намудани мусобиқаҳои гӯштингирӣ ба таври ҳамешагӣ буд. солҳои 2007-14 масъулияти раҳбарии соҳаро бар дӯш доштам. Ҳамеша ҷаноби олӣ дастур медоданд ки дар арафаи Наврӯз, албатта ҷашни истиқлол, чорабиниҳо дар сатҳи баланд баргузор карда шавад, дар варзишгоҳҳо ва ҳар чорабиние ки дар пойтахт баргузор мешуд. Баъдан давра ба давра, агар бигирем аз оғози март то нимаи моҳи апрел ин мусобиқаҳо баргузор карда мешуданд ва ман соли 2014 як бор хеле пеши назарам монда аст ки
дар 12 чунин мусобиқаҳо ман бевосита ба ҳайси раиси кумита иштирок кардам. Тасаввур кунед ки дар ҳар як мусобиқа на кам аз 25-30 ҳазор одам ҷамъ мешавад. дар соли 2010 президенти мамлакат бо намояндагони варзиши кишвар мулоқот намуданд. зимни мулоқот масъалаҳои муҳим барои рушди варзиш дар кишвар баррасӣ гардид ки намудҳои варзиши миллӣ аз назарҳо дур намонд. бибинед дар солҳои соҳиб истиқлолӣ ватан бо ҷидду ҷаҳди хеле ҳам зиёд ки аз ҷониби сарвари давлат карда шуд, алахусус гӯштини миллӣ боз як рушди худро ёфт. дар рӯҳияи анамин ҳимояи марзубуми ватан метавонад ин намуди варзиш албатта хеле созгор бошад ва таърихан мо албатта вақте ки шоҳномаи безаволи фирдавсиро сафҳагардон мекунем ва аз қаҳрамониҳои рустами достон пеши назар меорем ва даҳҳо наслҳои миллати мо дар рӯҳияи ана ҳамин рустами достон ва даҳҳо нафар он паҳлавонон ва чеҳраҳои шинохта ки барои ҳимояи марзубум ва барои ҳимояи албатта сарзамини хеш талошҳо кардаанд, фикр мекунам ба мисли як намунаи ибрат ҳастанд. дар марҳилаи оммавигардонии намудҳои варзиши миллӣ ки давраи аввалаш ба солҳои 2007-2014 рост меояд, нақшаи ба як чорчӯбаи муайян даровардани гӯштини миллӣ дар мусобиқаҳои ҷашнӣ ташкил карда шуд. корбарон лозим донистанд ки барои бартараф намудани аксар мушкилиҳо дақиқаҳои гӯштингирӣ танзим карда шавад. мо дар ҳамкорӣ бо федератсияи гӯштини миллии тоҷикистон ва донишкадаи тарбияи ҷисмонии варзиш бо коршиносон бо таҳияи яъне ки як методи баргузории ана ҳамин чорабиниҳо талош вардидем ки гӯштини миллӣ бо талаботҳои мусобиқаҳои байналмилалӣ мутобиқ шавад ва бадин минвол давра ба давра аллакай шурӯъ кардем бо баргузор намудани мусобиқаҳои гӯштини миллӣ аз рӯи вазнҳо ва бо муқаррар намудани вақти муайян ва албатта муайян намудани ғолибон, яъне ки бо кадом ҳаракат, бо кадом паҳлӯ, бо кадом фаъолнокӣ ва баъдан албатта ҳолатҳои дигара ба инобат гирифтан ки дар чорчӯбаи ҳамон фурсати муайян шуда, яъне ғолиб муайян карда шавад. соли 2015 дар доираи ҷашнгирӣ аз наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри хуҷанд мусобиқаи гӯштини миллӣ бо даъвати паҳлавонон аз саросари кишвар гузаронида шуд. дар ин чорабинӣ бо шукӯҳ ки дар амфитеатри маркази вилояти Суғ доир гардид, пешвои миллат иштирок ва суханронӣ намуданд. дар рафти суханронии худ президенти кишвар ба пешбарандагони варзиш дар мамлакат супориш доданд то ҷиддан аз пай рушди гӯштини миллӣ шаванд. дар ин баробар супориш дода шуд ки фоизнокии гӯштини миллӣ баробар бо намудҳои олимпӣ шавад. соли 2015 дар тибқи сафари корияшон сарвари давлат дар шаҳри хуҷанди бостонӣ ба тамоми масъулини соҳаи варзиш дастур доданд, дастури мушаххас доданд ки мас бо ҷалби ин гуфта шуда буд, бо ҷалби ансамблҳои фалак, шашмақом ва дигарон ҳамин як хеле кардан лозим аст ки гӯштини мо як зебу зиннати дигарро бигирад. гӯштини миллӣ худи аз ҳамон наврӯз сар карда як ки равнақи зиёд гирифт ки дар ҳар як чорабиниҳо чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст шоҳҷоизаҳо гузошта мешавад. дар наврӯзҳои маҳалҳо шоҳҷоизаҳо гузошта мешавад, мусобиқаҳо дар сатҳи баланд гузошта мешавад. яъне ки аз худи ҳамун гуфтаи муҳтарам ҷаноби олӣ то ин ҷониб гӯштини миллӣ рушду равнақи зиёд ёфт. чун ба тамоми сохторҳои идоракунандаи варзиш дар кишвар супориш дода шуд ки дар кӯтоҳтарин муддат гӯштини миллӣ ба сатҳи баланд бардошта шавад, пас аз як сол федератсияи гӯштингирӣ аз нав барқарор карда шуд. бо таъин шудани корбарони нав ки асосашро ҷавонон ташкил медоданд, дасти аввал кор болои қоидаҳои гӯштингирӣ ба роҳ монда шуд.
соатҳои тӯлонӣ гӯштин мегирифтанд, лекин натиҷа набуд. барои ҳамин вақте ки федератсияи нави гӯштини миллӣ ба кор шурӯъ кардан аз соли 2016 мақсаду ҳадафу стратегияи чизи мо ҳамин буд ки ҳамаи ҳаминҳоро ба танзим даровардан. вақте ки ҳамаи инҳо оҳиста оҳиста ба танзим дароварда шуданд, бо ҳидоятҳои сарвари давлат, бо дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, раиси федератсияи гӯштини миллӣ, бибинед ки ҳамин гӯштини миллии мо дар мамлакат ба як танзими муайян даромадааст. бар дурӯғ бисёртар паҳлавоноро баъд аз он ки як сазовори як хол мегардиданд, дигар хувозмоӣ наменамуданд. бар дурӯғ худро партофта, усули осиёба гуфта, усули крокодил гуфта, усули тимсоҳ, ҳамиҳо бисёртар баҳсҳоро ба миён овард. мо муқоиса кардем бо як чанд мутахассисои соҳа, гӯштини се соли охира гирифтем, аксарият баҳсҳое ки байни тамошобину довару паҳлавонон мешавад, и аз ҳисоби махсусан усули осиёбак, ки бар дурӯғ бисёртар паҳлавонҳо бар дурӯғ иҷро мекунанд барои гузарондани вақт. аз ҳамин лиҳоз моро зарур шуд ки ҳамин усулро мо аз гӯштини миллӣ барканор кунем. қоидае ки имрӯз гӯштинро пеш бурда истодааст, ин қоидае ки аз рӯи ин қоида гӯштин пеш рафта истодааст, боз дар оянда тағйири ловҳаҳо мехоҳад барои сатҳи байналмилалӣ шидан ва мо ин тағйири ловҳаҳо пешниҳодҳои мутахассисонро ба назар гирифта истодаем ва вақте ки он омад ки тағйири ловҳаҳо ворид карда шуд ва боз ҳам тағйири ловҳаҳо ба хотири ҷоннок шудан, ба хотири роҳ ёфтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ тағйири ловҳаҳоро ворид мекунем ба гӯштини миллӣ. бибинед ки солҳои охир гӯштини миллии мо боз як қадами хелеам устувори худро барои рушд ёфтан карданд ва инам чӣ буд? ба амал баровардани мисол қоидаҳои нави гӯштини миллӣ ки дар тамоми сатҳи ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи ана ҳамин қоидаҳои амалкунандаи федератсияи гӯштини миллии мамлакат мисол мусобиқаҳо ҷараён мегиранд. маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ мо таваҷҷӯҳ ба гӯштини миллӣ зиёд шуд ва мусобиқаҳо давра ба давра хеле зиёд баргузор карда мешаванд ва маҳз ҳамин мусобиқаҳо албатта ба майдон чандин нафар паҳлавонони шинохтаро оварданд ки баъдан ифтихори Тоҷикистон шуданд, вале ҳанӯзам дар ин раванд албатта корҳо зиёд зарурат дорад, чунки ҳамеша ҷаноби олӣ таваҷҷӯҳ мекунанд ки ин гӯштини миллӣ ки хеле гӯштини қадимӣ ҳаст, имрӯз зарурати он аст ки ӯро мо дар сатҳи байналмилалӣ барорем. дар сатҳи байналмилалӣ барорем. аз гӯштини миллӣ ба навъҳои дигар вақте ки мегузаранд зуд метавонанд мутобиқ шаванд. Бадин минвол баъдан албатта дар мусобиқаҳои байналмилалӣ битавонанд натиҷаҳое ба даст биёранд. яке аз рӯйдодҳои дигар ки ба соли 2016 рост меояд, ин ифтитоҳи толори гӯштингирӣ дар шаҳри Хоруғ аз ҷониби пешвои миллат мебошад. дар рафти кушодашавии толори гӯштингирӣ дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, сарвари давлат тамошобини қисмати ниҳоии мусобиқаи гӯштини миллӣ бахшида ба кушодашавии толори нав шуданд. баъдан соли 2016 дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бахшида ба ҷашнгирии Иди ваҳдати миллӣ, дар он ҷо сарвари давлат сафари корӣ доштанд ва маҳз дар қисмати финалии вохӯриҳои финалии анамун чорабинии ҷумҳуриявӣ ки дар қасри варзишии навбунёде ки аз ҷониби сарвари давлат кушода шуд ва маҳз дар анамин қасри варзишии шаҳри Хоруғ анамунҷо мусобиқа баргузор гардид ва дар он ҷо яке аз паҳлавонони маъруфи кишвар Шакармаҳмад Мирмамадов дар он ҷо ғолиби шоҳҷоиза гардиданд.
дар ҳузури ҷаноби олӣ ман ҳамон қувваозмоиро доварӣ кардам. қувваозмоии ниҳоӣ анаму дастовардо ва ҳамон кӯшишҳои ҷаноби олӣ буданд ки аз вилояти Бадахшон мо 2-3 паҳлавони сатҳи байналмилалӣ дорем. дар баробари қоидаҳо масъалаи дигар ин муайян намудани либоси гӯштингирӣ буд ки ин масъала ҳам дар давраи дуюми рушди гӯштини миллӣ бартараф гардид. تحت سرپرستی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی سال 2020 در عمل تطبیق نمودنی بعد از 6000 سالی که تاریخ گوشتین ملی در یاد دارد اولین مرتبه ما لباس ملی گوشتینگیری رو با زمین پهلوانان برآوردیم و سال آخر میبینید که همه مسابقه هایی که در جمهوری برپا میگردن با این لباس ها جریان میگیرن. یکی از دستاوردهای دوره صاحب استقلالی ما همین بود که ما لباس گوشتین ملی یعنی که تصدیق و پیشنهاد گردید زیاده از بگیم یک مسابقه بین‌المللی یک 5-6 مسابقه جمهوری علاقه ما با این لباس برگزار نمودیم که این پسندی هم پهلوانان هم مخلصان گردید که در این لباس چقدر که با ما معلوم است در این لباس ما در یک جایگی رمزهای دولتی را هم دیدن ممکن است و پرچم دولتی ما در این هر دو لباس دیده میشه و مثل سرخ و سبز در هر دو لباس که اومده است. از همه چیزی مهمی که بود در همین زمان صاحب استقلالی با تشبث شهردار رستم امامعلی همین کیمانوی تاجیکی که با دو شکل ساختن این یکی از مسئله های مهمترین و یک گردش بسیار کلی در گوشتین تاجیکی بود. خب شما میبینید که همین فرمای میگیم که گوشتینگیری هست ما یا سنبوفکا میپوشیدیم یا که مثلا از گوشتین جودو در سر هیچ کس نآمد که اول باید همین کار کردن در کار بود. یعنی که با دستگیری رئیس شهر همین کار شد. لباس ما تهیه‌اش طولی 2 سال گردید 2 سال کشید که از این ما از 16 جفت لباسی که ما آماده نمودیم برای پیشنهاد همین لباس یعنی که از جانب کمیسیا و از جانب محترم رئیس شهر دوشنبه معقول دانسته شد و تصدیق گردیدند. яке аз дастовардҳои муҳим дар замони соҳиби истиқлолӣ ин ташкил ва баргузор намудани мусобиқаи байналмилалӣ мебошад. тибқи маълумоти ба мо расида ташкили мусобиқаи байналмилалӣ яке аз вазифаҳои муҳим дар рӯзҳои аввали аз нав барқарорсозии федератсия пеши корбарон ба ҳисоб мерафт. вале то ба ин лозим буд масъалаи қоидаҳо ва либоси гӯштингирӣ бартараф гарданд. либоси гӯштингирӣ ва қоидаҳои нав эҷод шуданду пас он вазифаи асосӣ ки гуфтем мусобиқаи байналмилалӣ буд ба таври бояду шояд иҷро гардид. در ماه یونی سال همین روان با تشبث رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و رئیس فدراسیون گوشتین ملی مملکت لایق به جان اشورов در شهر دوشنبه اولین مرتبه نخستین مرتبه مسابقه بین‌المللی با اشتراک 8 دولت جهان در نوروزگاه پایتخت با یک حشمت خیلی هم
хоси зебо баргузор шуд ва тамошобинон ҳам аз он лаззат бурданд ва бисёриҳо ҳам бисёр фикру ақидаҳои хеле ҳам неки худро ба мо расониданд. ино аллаки ҳамон тартибу низомномаву ана дастурҳои худа доранд ки мо шоҳид будем ки мусобиқаи охироне ки байналмилалӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе барои дарёфти ҷоми шаҳри душанбе баргузор гардид, дар он ҷо аллакай аз ягон мусобиқаи байналмилалӣ камӣ надошт, яъне ки дар ин раванд албатта корҳои зиёд анҷом дода шудааст. аллакай гӯштини миллии моро зиёда аз 15-20 давлати дунё шинохт донист ки гӯштини миллӣ ҳамихел гӯштини қадима вуҷуд доштааст. чанд маротиб аст ки гӯштинои байналмилалӣ аллакай дар тоҷикистон оид ба гӯштини тоҷикӣ гӯштингирӣ баргузор мегардад ва агар шумо мушоҳида карда бошед аксарияти доварон ҷавонон ҳастанд ва ман фикр мекунам ки ҷавонон даст гирифтанд ва имрӯз гӯштини тоҷикӣ дар як сатҳи хеле миёна истодааст. мо зиёда аз 200 ҷуфт либос ба хориҷиҳо ҳамчун туҳфа тақдим намудем аз тарафи муҳтарам раиси шаҳри душанбе. мо дар сомонаҳои интернетӣ дидем ки бо либоси мо дигар давлатҳо қуввозмоӣ карда истоданд. санаи 12 моҳи ҷорӣ дар доираи таҷлил аз сисолагии истиқлолияти ватан як мусобиқаи дигари байналмилалӣ баргузор хоҳад шуд. ба ҳамагон маълум аст гӯштини миллӣ аллакай дуюмин мусобиқаи байналмилалиро дар назар дорад ва нақшаҳои онро таҳризӣ карда истодааст ва федератсияи гӯштини миллӣ, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши наздикумаи ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти ҳукумати шаҳри душанбе сайри кӯшишот барои он карда истоданд ки дуюмин мусобиқаи байналмилалӣ дар сатҳи баланд гузарад. ҳозир аз намуди гӯштини мо худи Озарбойҷон, Қазоқистон, Қирғизистон, давлати ҳамсоямон Ӯзбекистон, Афғонистон аллакай гӯштини миллии моро онҳо омадан шинос шиданд, байни худ яъне ки аз гӯштингирӣ қуввозмоӣ менамоянд. аз ҳамон лиҳоз мо метавонем ки гӯштини миллии моро яъне ки байналмилалӣ гуфта эътироф намоянд. ҳаминро бояд гуфт ки дар замони соҳиби истиқлолӣ гӯштини миллӣ ба маротиб рӯ ба рушд аст ва бовар аст ки дар кӯтоҳтарин фурсат ҳамчун намуди варзиши байналмилалӣ эътироф хоҳад шуд.